таълими илми психология дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз солҳои 30-уми асри 20 оғоз гардида бо таъсиси институтҳои педагогӣ дар шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд ба марҳилаи нави рушд ворид шуд. аввалин кафедраи психология соли 1932 дар заминаи институти педагогии шаҳри Душанбе, имрӯза донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таъсис ёфт, ки барои рушди минбаъдаи илми равоншиносӣ дар кишвар заминаи устувор гузошт. бо назардошти афзоиши талаботи муассисаҳои таълимӣ ба психологҳо ва мутахассисони соҳаи дефектология бо қарори шӯрои олимони донишгоҳ аз 10 августи соли 2016 дар заминаи факултети таҳсилоти ибтидоӣ, факултети психология, таҳсилоти томактабӣ ва фарогир таъсис дода шуд. дар пайи густариши фаъолият ва зиёд гардидани ихтисосҳо, соли 2022 факултет номи факултети психологияро ба худ гирифт. айни замон шаклҳои таҳсил дар факултет рӯзона, ғоибона ва фосилавӣ буда беш аз 1000 нафар донишҷӯ ба таълим фаро гирифта шудаанд. таълим аз рӯи 12 ихтисоси амалкунанда ба роҳ монда шудааст, аз ҷумла равоншиносии умумӣ, иҷтимоӣ, педагогӣ, равоншиносии оилавӣ, равоншиносии амалӣ бо забони англисӣ низ, инчунин ихтисосҳои гуногуни соҳаи логопедия, сурдопедагогика ва олигофренопедагогика. дар факултет инчунин таҳсил дар заминаҳои магистратура ва доктор PhD аз рӯи ихтисосҳои равоншиносии амалӣ ва логопедия ба роҳ монда шудааст. донишгоҳи мо 95 сола мешавад. мо 95 солаги донишгоҳро қайд мекунем ва ҷашни 10 солаи таъсисёби факултети мо ҳам ба ин мувофиқ меояд. мо аз ин хеле хушҳол ҳастем. воридшавии Тоҷикистон ба равандҳои ҷаҳонишавӣ, ба вуҷуд омадани дигаргунаҳои ахлоқӣ маънавие ки дар ҷомеа зуҳур мегардад, зарурияти таъсисёби факултети психологияро ба миён овард. бинобар ин мо устодони факултет аз он хушҳол ҳастем ки факултет таъсис ёфт. фаъолияти таълимӣ ва илмии факултетро 4 кафедра амалӣ менамоянд: психологияи умумӣ ва педагогика, психологияи иҷтимоӣ ва муносибатҳои оилавӣ, педагогикаи махсус ва таҳсилоти фарогир, кафедраи умумӣ донишгоҳии психология. дар назди кафедраҳои факултет маҳфилҳои психологи ҷавон, психология ва ҳаёт, психея ва медонам ва метавонам фаъолият намуда ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи дониши касбӣ, рушди малакаҳои амалӣ ва ташаккули ҷаҳонбинии равонии психологии донишҷӯён саҳми назаррас мегузоранд. дар факултет 35 нафар омӯзгор фаъолият доранд, ки 16 нафарашон устодони соҳибунвон мебошанд. танҳо дар соли сипарӣ гардида 2 нафар омӯзгор рисолаи номзадии худро дифоъ намудаанд. дастовардҳои илмии устодон назаррас буда дар як сол даҳҳо китоб, монография, дастури таълимӣ методӣ ва мақолаҳои илмӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ нашр гардидаанд. илова бар ин устодони факултет дар самти баланд бардоштани саводнокии равонӣ дар ҷомеа саҳми фаъол доранд. дар давоми соли 2025 онҳо зиёда аз 75 суханронӣ дар барномаҳои телевизионӣ ва беш аз 280 ташхиси судӣ психологӣ анҷом додаанд, ки нишонаи пайванди устувори илм, амалия ва ҷомеа мебошад. факултети психология имрӯз на танҳо макони таҳсил, балки маркази ташаккули тафаккури солим, рушди шахсият ва омодасозии мутахассисони ҷавобгоҳ ба талаботи замони муосир ба шумор меравад.